салому вақт бахайр. хабар аз хатлон бо Рамазони Мирзомиддин манзури шумо. имрӯз 10 феврали соли 2026 инак таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳо. раиси вилояти Хатлон ба истифода додани чоҳи амудӣ ҳусни оғоз бахшид. баррасии масъалаҳои муҳими идеологӣ дар мулоқот бо фаъолони бохтар. баррасии фаъолияти маориф ва тандурустӣ дар ҷаласаи корӣ. ҳаҷми маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ дар Хуросон ба 1.8 миллиард сомонӣ расид. шарҳи бештари хабарҳо. раиси вилояти Хатлон Давлаталӣ Саид зимни сафари корӣ ба ноҳияи Хуросон дар ҷамоати деҳоти ба номи Садридинянӣ бо фаъолияти чоҳи амудӣ ҳусни оғоз бахшиданд. бо ба истифода додани чоҳи амудӣ ки бо технологияҳои муосир сохта шудааст, беш аз 4000 аҳолии деҳа бо оби тозаи нӯшокӣ таъмин гардиданд. барои доимо фаъолият намудани чоҳ ва таъмини истифодабарандагон 3 адад панели офтобӣ бо иқтидори 16 киловаттсоат барқ насб карда шудааст ки самаранокии энергетикӣ ва истифодабарии захираҳои табииро таъмин мекунад. мавриди зикр аст ки чоҳи амудӣ дар муддати 3 моҳ бо саҳмгузории мақомоти маҳаллӣ ва шарикони рушд бунёд ва ба истифода супорида шудааст. дар шаҳри Бохтар бо иштироки муовини раиси вилояти Хатлон Абдулло Раҳмонзода мулоқоти васеъ бо фаъолон, намояндагони ташкилоту муассисаҳо ва сокинони шаҳр доир гардид. вохӯрии мазкур дар партави дастуру ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баргузор гардида ба муҳокимаи масъалаҳои мубрами иҷтимоиву маърифатии ҷомеа бахшида шуд. зимни мулоқот масъалаҳои мубрами рӯз аз ҷумла баланд бардоштани сатҳи таълиму тарбияи насли наврас, эҳтирому риояи расму оин ва анъанаҳои миллӣ, ҷалби духтарон ба омӯзиши ҳунарҳои мардумӣ, таҳкими арзишҳои оиладорӣ, пешгирии ҷудошавии оилаҳои ҷавон ва никоҳи хешутаборӣ мавриди баррасӣ қарор гирифтанд. 10 феврали соли ҷорӣ таҳти раёсати муовини раиси вилояти Хатлон Анзурат Абдусаломзода ҷаласаи корӣ баргузор гардид ки дар он фаъолияти соҳаҳои маориф ва тандурустӣ мавриди таҳлилу баррасӣ амиқ қарор дода шуд. зимни ҷаласа таъкид гардид ки дастуру супоришҳое ки дар маҷлиси васеъи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳамчунин дар маҷлиси ҷамъбастии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон баён гардида буданд, бояд дар муҳлатҳои муқаррар гардида ва бо натиҷаҳои назаррас амалӣ карда шаванд. масъулин вазифадор шуданд ки иҷрои ин супоришҳоро таҳти назорати доимӣ қарор дода оид ба пешрафту камбудиҳо мунтазам ҳисобот пешниҳод намоянд. дар соли 2025 ҳаҷми маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ дар ноҳияи Хуросон ба 1 миллиард 867 миллиону 340 ҳазору 700 сомонӣ расонида шуд ки нисбат ба соли 2024 65 миллиону 623 ҳазору 800 сомонӣ зиёд мебошад. дар ин бора Носир Суризода раиси ноҳияи Хуросон дар нишасти матбуотӣ иттилоъ дод. ӯ афзуд ки қисми даромади буҷети ноҳия бо дар назардошти андози иҷтимоии ғайрибуҷетӣ 119.2% таъмин шуда ба буҷет 66 миллиону 489 ҳазор сомонӣ ворид гардид. ин нишондиҳанда нисбат ба соли 2024 10 миллиону 730 ҳазор сомонӣ зиёд мебошад. хабару маълумотҳои бештарро аз шабакаҳои иҷтимоии рӯзномаи Хатлон мутолиа намоед.